ассалому алайкум дӯстони азизи, ман хуш омаден ҳама каса ба канали Мама Лайф. Дӯстони азиз, бозори Корвон даромадгоҳи ҳафтум дарвоза аз тарафи Корвон Сити қарор дорад. ҷои материалҳои беҳад фасоне ки арӯсӣ барои ягон тӯи маърака бо вилурои аднатони дора барои шумо нишон метиҳам. Наҳум риядай духтаро ҳаму ҷои парфюмерияра якта усунаш ҷои ҳамиё мешавад. материалҳои арӯсӣ гуфта буден, баъд ман ҳами имконият шуд ҳамиёра навор кардам, нархошон дастрас. Духтаро ина ҷои парфюмерияи гуфтагим. баъд намихел рост меравен, ина михел рост меравен. Иҷа не ҷои шарфоне, ина ҷои материало, ина миҷадай. Ина ҷои материало, сари раҳдай осонакай ҳафтум дарвозара медроен. Иҷада ина номераш 118. 118 ҷошонаи дуконшон 118 дар бозори Корвон қарор дорад. Аз тарафи Корвон Сити меша ҳафтум дарвоза Аптовия духтаро. Наҳум рияд меша духтаро, ҳафтум дарвоза қати дроен осонтартон меғалта. Ина духтаро ҳамаи чизе ки доран бо ина ай берун навор кардам. дӯстони азиз, бояд дукони беҳтарин ёфтум ки дар пеши ҳами парфюмерия ҳастай. ин ҳами ай халатоша бинен чӣ хел зурай. Вилура 150 сомон. иҷа ҳамаи материалора скидка кардагиан духтаро. ҳамаша скидка кардагиан. озим ман якта ба якта духтаро нишон метиҳам. ман ҷои зури ёфтам, лекин беҳад качестваш зура. хай медонем ки ман дузандаим вилурора мешиносам. бо дили пур шуморо тавсия медиҳам духтаро. инами 650 сом. ҳамин нарх дар ягон ҷо дидагӣ ҳастен? аҷоибот, фасони нав, гули нав, чанд расветка дора. ина бинен духтаро, салатови, сирх, фиолетови, сери расветкаош аҷоибот. ина рӯшанида бобу бинен. барои арӯсо духтаро як варианти беҳтарин. ай ҳамиҷа 3-4 кирта харидорӣ кунен арӯсако. барои тиқиз мегирем, барои хитон мегирем, якта вилури аднатони 500 сомонаш мода падарка мешавад. ин ай варианти беҳтарин. духтаро ман қатъи озодамо гап задам. беҳад условия зурмонда ки барои коригарош, барои ин наставники беҳтаринай, барои ҳами группаҳои коригарое ки нав регистратсия мешаванд дар ширкати Атоми. ина ширкат дорои маҳсулотҳои беҳтарин астай духтаро. ман камтар шумода маълумот метиҳам, баъд мегӯм ки озодамо барои шумо чӣ пешкаш кардагия тӯҳфа ки кадоми регистратсия мешавад. дар ин ширкат шумо хариду фурӯш намекунед, балотон намесӯзад духтаро. ягон забон донистан лозим нестай. дар дигар шаҳрҳоро ҳам бошен, давлатҳои дигарда ҳам бошен, шумо метонен кор кунен. тамоми ҷаҳон кор кардан метавонад дар ширкати Атоми, ширкати кореягӣ номери 1. духтаро маҳсулоте ки дар иҷа дора, крем дора. кремо барои маршинка, доғи рӯй, барои баъди таваллуд доғои рӯй мемона, ҳамора нест мекунад. барои бефарзандӣ, безурриётӣ хеле доруҳои шифобахш дора. дору барои касали қанд, касалҳои ҳами дил, ҳамаи намуд касалда дорувош аста. витаминҳо ҳаста барои иммунитети паста баланд кардан. бо шампун аста духтаро мӯи сара резиша кам мекуна, рехтагӣ ҷои мӯи сара меброра. беҳад чизои нағз дора духтаро. маошҳои баланд гирифтестиян. дар 6 моҳ як бор харид мекунед. харид маҷбурӣ нестай. касе ки ҳами хоҳа кор мекунад, 6 мода фикр мекунад. регистратсия кунед духтаро. ҳозир нависен озодамода шумода 500 рубл боз падарка мекунад. регистратсия кардаги одамода беҳад кори нағзай. барои шумо тавсия медиҳам. маошаш аз $1000 боло. ҳай шумо кӯшиш кунед структура бисозед, маоши худтона мегиред. ин ай намудаш духтаро 950 сомон. иш бо дига хела иам ҳаму вилури тоза ҳай, просто гулш дигартарай духтаро. иам чанд расветка дора. инами кабучай, ина иҷа бо фиолетовиш дора, сабзш астай. аҷоибот хушрӯ духтаро. ина бо атласҳои вилурӣ доран, ҳамқа хушрӯай мягкия, хеле вилури қоб нестай духтаро. бинен ина мягкегиша бинен, анге аднатонияй. барои арӯсакон 750 сомон духтаро. бо ай номи канали ма гап занен ку бо шумода бо скидка мекунанд. бо ине хали доранд духтаро. сирха диден барои арӯсако. и бо расветка дора чанд намуд. бинен уҷадай расветкаҳош. иш духтаро и сирх 950. и дар дигар ҷо 1500 сомонай. бовар кунен. иҷа Аптовия нархошон
беҳтарина ина гулои атласиша бинен. Агар атласи обични бухоҳед 250 сомонай. духтаро 300 сомаш ҳам аст 250 сомай бо арзонай иҷа. Баъд нақшошо набинен ча хушрӯай. Иҷа вилурошон ку тамоми намуд расветка ҳастай. Номерошона дар рӯи экран мемонам. нависен, муроҷиат кунен бо нархи арзон шумо да метиан духтаро. Медонен ки ма ягон бор шумора чизои қимата ҳеҷ вақт навор намекунам. Фақат чизои арзон. Ин хеле комбахто ҳастай. Комбахтои фасони хушро. Итакша бинен ча тозаяй. Чанд расветка дора. Нархшам ози гап мезанам. 400 духтаро. И комбахта бинен гарчични светш чихи багати фасон. Ина бо мара гуфт ки подписчикот биёя як таи вилури дига инаҳа аднатони 3-4 кирта бигирен, арусиёи фасон бигирен, арзон метиҳам бо ята вилур шумо да падарка. И беҳтарин варианта ки дар ягон ҷо шумо хали нархам дидагӣ нестен, и хали чиз бо падарка наметиҳан. Ҳеҷ ки хали нестай. ба хотири бо шумо духтаро ма хестам инами ҷои зура ёфтам. Амхи вибршон бисёрай бовар мекунен духтаро. Ина ира бинен ча хушрӯй. Вилур ина иш 250 сом будай арусако мегирен. Ай болои ҳами киртаи духтагитон украшение ам надошта боша. Ай бични боша мепартоен дар аруситон мепӯшен. То саба доран барои арусо ҳамаи чи доран. Анам хевилурош набинен ина иша бинен ча хушрӯй 950 сом духтаро ира бинен тозагиша ба сангош ҳаё дубайскиян материалошон бо ҳастайни хали сеткадор духтаро чи холқатие ина барои арусо барои вечерни туёдам ё мешава чӣ нархе ки кадомиш ки шумо да маҳқуле агар ман ҳамаша гуфтагӣ набошам номерошон да муроҷиат кунен доставкарам доран бо шумо ай пеш биёен кадом да мехоҳа аз тоҷикистонен биёен ай пеш гап занен ай номи канали ма гап занен шумо да ҳам скидка мекунам барои ма гуфтагиимшон ҳам вай мешава арзонтар чизоро харидорӣ мекунен духтаро вибр беҳад бисёра ина то беруна ҳама манекено да ҳастай то халатои вилюр доран то аднатони доран аднатонишон 500 сомонай неким аднатониёи якум сортай ина ира сериша бо бинен духтаро беҳад хушрӯай ина иҷада бо инаи бардовиш духтаро ина инами паро ҳози мода шудага ина арусако даим цвет чам бинен чӣ багати гарчични свет багати цветай духтаро беҳад ҷошон зурай духтаро чизошо материалошо мада маҳқул шуд ина намудам ҳастай бинен шолка духтаро ипекои новинка буда ина ё 600 сомон сангаш аҷоибот ҷавзадагӣ багати ҳам вечерни мешава ҳам арусакода духтаро любой расветкаша доран ипекора хайна ёша нишонтон додум аммо вилур комбахтои 400 сомаш беҳад хушрӯай ҷада вибр калонай касе ай пеш биёя бо маҳқули дилтона меёвен ҳама материалои арусӣ мехостен чанд бор мара нависта буден ма кофтам ки ҷои нағзи арзон биёвам пуррай бозор ки нархҳои қиматай ҳар ҷо ҳар хелай духтаро ё ҳами хел ки муомила дорам ба инсофай нархҳошон духтаро раҳмати калон барои дастгириҳотон барое ки тамошо мекунем боварӣ мекунем ма бо боварӣ комил барои шумо ҳамхали ҷои беҳтарина тавсия медиҳам ки шумо агар ғарибам бошед дар тоҷикистонам бошед бозор калонай ҳар ҷоша намедонен саломат бошед духтаро ина духтаро ҷошонам беҳад калонай вибрам бисёрай тӯҳфаи беҳтарин барои шумо занҳо аднатони тӯҳфа карда мешава агар ки шумо ҳаминҷа биёен харидорӣ кунед 3 либос 4 либос гирен ба арусора ва худтонам ба хештавор бисёрӣ шавен бигирен якта аднатони тӯҳфа мешава